ҳастанд ҷавонҳое ки мо мебинем гап мезанем, сателҳоро гирифта мезананд, ҳачақ карда аз қутиҳо берун мепартоянд. Мо гап мезанем, вале онҳо хола ба кори худат овора шав, кори худатро кун, ба мо корат набошад гуфта ҳамихел ба мо суханони вай медиҳем, гап мезанем. бунафша аҳмадова ки кӯчаҳои шаҳри душанберо тоза мекунад, на танҳо шоҳиди бадрафтории бархе ҷавонон мешавад, балки баъзан сателҳои қутӣ партовҳоро дар ҷояш пайдо намекунад. дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр қисме аз қутиҳо ки чанд соли ахир насб шудаанд, сатил надоранд. партови дохили он аксаран дар кӯча мерезад, коре ки боиси нороҳатии сокинон шудааст. агар ки бина сатил надошта бошад намепартоям. дар ҳамин қалқаи шаҳр меравӣ, ҳамин партовҳо бесатил мондагианд. одам намедонад ки партови дасташро дар куҷо партояд. қутиҳои бесатил дар кӯчаҳои аз марказ дур бештар аст. баъзе сокинон мегӯянд, агар дар қутии бесатил партов партоянд, тамоми шаҳрро ифлос кардаанд. дар ин ҷо партовгоҳ сатил набошад, ман дар ин ҷо мусорро намепартоям. масъулине ки инро нигоҳ мекунанд, бояд сари вақт сатили инро монанд, чунки мо шаҳри ободу зебо дорем. дар ин ҷо сатиле ки нест, ин чиркинии шаҳрро нишон медиҳад. мардум партов мепартоянд, ҳама ифлос мешавад. масъулони нигаҳдории роҳҳо мегӯянд, бо вуҷуди он ки қутиҳои корношоямро онҳо иваз мекунанд, сатилҳои дохилашро баъзе сокинон медузданд. нигоҳ мекунем ки ҳамин таъмирталаб бошад, хеле барои ям як симои шаҳрро нишон метаҳад. мо ҳамонро иваз мекунем. баъзе ҷода ҳамун қутиҳои партовгоҳ ки дар дарун буданд, ҳамонро гирифта мебаранд бо худ. ин шахси номаълум барои ба ин дараҷаи маданиятнокӣ мо дар кор аст. масъулон умед доранд, маданияти шаҳрнишинии сокинон боло мераваду қутиҳоро намедузданд ва дар қутӣ партов меандозанд. шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.